Салом, бинандагони гиромӣ. Барномаи Ахбори Озодӣ бо тозатарин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Имрӯз панҷшанбе, 11 феврал аст. Абдулло Ашруф ҳастам дар хидмати шумо. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳои барномаи имрӯз. Маълум нест, Тоҷикистон дар хориҷа чанд муҳоҷир дорад. Вазири меҳнат тафовут дар омори муҳоҷиронро шарҳ дод. Муфтии қирғиз бо иттиҳоми аз худ кардани пули ҳоҷиён дастгир шуд, вале ҷонибдоронаш бо ин айбнома розӣ нестанд. Онҳо шӯрои уламои худро доранд. Комиссияи махсус аст, ки бахши молиро таҳқиқ мекунад. Ин кори дохилии онҳост. Шаҳрдории Душанбе ба сокинон дастур додааст, мавҷирҳои моҳвораиро барчинанд. Аз милитсия, аз ҳукумат омадан, ҳукумати гуфтанд, гиретон. Вазири меҳнат ва шуғли аҳолии Тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ имрӯз дар шаҳри Душанбе гуфт, дар ҷараёни ҷаласаи байниҳукуматӣ, ки ахиран дар Москав доир шуд, Русия барои қабули 20 000 нафар муҳоҷирони корӣ изҳори омодагӣ кард, аммо санаи пурра боз шудани марзи Русия ба рӯи муҳоҷирони кории тоҷик ҳанӯз маълум нест. Қарор аст, нахуст мутахассисони рус вазъи эпидемиологӣ дар Тоҷикистонро санҷанд ва баъдан эҳтимол аст, Русия дар ин замина тасмим бигирад. Ҳамкоронам Амриддин Олимов ва Муллораҷаб Юсуфӣ дар шаҳри Душанбе дар ин нишаст ҳузур доштанд ва тафсилотро дар гузорише аз онҳо мебинем. Ширин Амонзода, вазири меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон, мегӯяд, мақомоти Русия гуфтанд, баъд аз фиристодани як комиссияи босалоҳият ва санҷиши вазъи беҳдоштии Тоҷикистон масъалаи барқарор кардани парвозҳоро бознигарӣ хоҳанд кард. Вале Ширин Амонзода аз ҳеҷ санаи мушаххасе зикр накард, ки кадом рӯз парвозҳо миёни Тоҷикистону Русия барқарор хоҳанд шуд. Садҳо муҳоҷири тоҷик, ки бо сабаби пандемияи COVID-19 натавонистанд ба Русия бираванд, ҳоло мунтазири боз шудани парвозҳо ҳастанд. Шарти асосӣ ё ки умуман шарте, ки дилхоҳ кишвар назди кишвари ҳамто ё кишвари қабул, кишвари фиристонандаи қувваи корӣ мегузорад, ин риоя гардидани меъёрҳои, яъне паҳншавии зидди эпидемиологӣ аст. Ба манзури ҳамтоёни русиявӣ расонида шуд, ки таи 2 моҳи охир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ягон ҳолати сироятшавӣ аз бемории фарогири COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст ва ҷониби Россия низ исрор доштанд, ки бо фиристондани як комиссияи салоҳиятдор ва аз назар гузарондани вазъияти воқеӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ ва бознигарӣ мекунанд вуруди шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҳудуди Федератсияи Россия барои дарёфти кор. Ширин Амонзода, вазири меҳнат, ки ахиран дар ҷаласаи комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Русия ширкат дошт, рӯзи 11 феврал гуфт, шарти асосӣ барои боз шудани парвозҳо ин риояи қоидаҳои беҳдоштӣ аст. Ба гуфтаи хонум Амонзода, ба мақомоти Русия расонданд, ки таи 2 моҳи ахир дар Тоҷикистон гирифторӣ ба COVID-19 сабт нашудааст. Вазири меҳнати Тоҷикистон гуфт, аз ширкатҳои Русия дархостҳои зиёд барои ҷалби муҳоҷирони тоҷик гирифтаанд, вале ба гуфтаи Амонзода, бо сабаби баста будани марзҳо ва мунтазам набудани парвозҳо ва иҷозати вуруд надоштани шаҳрвандони аксар давлатҳо иҷрои ин кор ҳанӯз ғайриимкон аст. Вазири меҳнат ҳамчунин афзуд, дар давраи баста будани марзҳо барои фиристодани 434 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон ба Русия тавофуқ ҳосил шудааст ва аллакай 170 нафари онҳо ба Русия расидаанд. Вазири меҳнати Тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ ҳамчунин шарҳ дод, ки чаро оморҳои мақомоти Тоҷикистону Русия дар бораи муҳоҷирон аз ҳам зиёд фарқ мекунад. Мақомоти Тоҷикистон доимо мегӯянд, ки дар Русия камтар аз ним миллион шаҳрванди Тоҷикистон ба ҳайси муҳоҷир кор мекунад, аммо ҷониби Русия теъдоди муҳоҷирони тоҷикро беш аз 1 миллион нафар мегӯяд. Аз Ҷумҳурии Тоҷикистон зимни сафар кардан мо муҳоҷири меҳнатӣ гуфта нафареро дар назар дорем, ки қувваи корӣ аст ва барои кор ва фаъолият сафар мекунад. Вале теъдоде, ки ҷониби Россия дар назар дорад, аъзоёни оилаи муҳоҷирони меҳнатӣ ва фарзандони ноболиғи инҳо низ вориданд дар ин шумора. Русия кишвари асосии қабулкунандаи муҳоҷирони тоҷик аст ва солона ҳазорҳо муҳоҷири тоҷик барои дарёфти ризқу рӯзӣ ба он ҷо мераванд. Аммо аз моҳи марти соли гузашта бо сабаби пандемияи COVID-19 парвозҳои доимӣ манъ шуда ва ҳаракати қаторҳо низ қатъ шудааст. Муҳоҷирон мегӯянд, дар дохили Тоҷикистон ҷои кори муносиб надоранд. Дар чунин шароит чашми ҳама ба он духта шудааст, ки кай роҳҳо ба самти Русия боз мешаванд. Дар Қирғизистон маъмурони амниятӣ муфтии ин кишварро боздошт карданд. Ба гуфтаи муфаттишон, муфтӣ пулҳои аз сокинон барои адои маросими ҳаҷ ҷамъ омадаро бо фоиз ба дигарон қарз дода, як идораи судхӯрӣ ташкил кардааст. Ҷонибдорони муфтӣ ин айбномаро қабул надоранд. Тафсилоти мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод. Маъмурони амниятии муфтии Қирғизистон Мақсадбек Ҳоҷӣ Токтомушевро баъд аз чанд соати ба истеъфо рафтанаш бо гумони даст доштан дар фасоди молӣ дастгир карданд. Мақомоти Қирғизистон гуфтаанд, пулеро ки сокинон барои адои маросими ҳаҷ дар ихтиёри идораи мусалмонон қарор медоданд, муфтӣ ва масъулони дигари муфтиёт бар ивази баҳра ё фоиз ба дигарон қарз медоданд. Боздошти Мақсадбек Ҳоҷӣ Токтомушев рӯзи 10 феврал ва баъд аз бозпурсии сармуҳосиби идораи муфтиёт сурат гирифт. Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон гуфт, тафтишот нисбат ба идораи мусалмонон идома дорад. Муфтиятда чоң акча айланат. Дар муфтиёт пули калон дар гардиш аст, махсусан ҳангоми сафари ҳаҷ ва ҳаҷи умра. Сарчашмаҳои дигари даромад низ ҳаст. Барои мисол, кишварҳои исломӣ тарҳҳои гуногунро сармоягузорӣ мекунанд. Аммо вазъияти ҳозира барои мансаби муфтӣ пеш омадааст. Мақсади асосӣ гузоштани одами худ ба ин мақом ва гирифтани ҳаққи худ аз ин пулҳо аст. Ҳар сол ҳазорҳо сокини мусалмони Қирғизистон барои адои маросими ҳаҷ ба Арабистони Саудӣ мераванд. Соли гузашта қарор буд 6000 кас зиёрати ҳаҷро ба ҷой оранд ва ҳар кадом 3350 долларӣ пардохтанд, вале ба сабаби пандемияи коронавирус маросими ҳаҷ сурат нагирифт. Гуфта мешавад, ин миқдор пул ба суратҳисоби муфтиёт ворид шуда буд, вале Мақсадбек Токтомушев пеш аз он ки ба истеъфо равад ва дастгир шавад, гуфта буд, иддао дар бораи маблағҳои ҷамъшуда барои маросими ҳаҷ туҳмат аст. Дар ҳамин ҳол, рӯзи 11 феврал ҷонибдорони Мақсадбек Ҳоҷӣ Токтомушев дар назди бинои Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон гирд омада, озодии ӯро талаб карданд. Онҳо айни замон хостанд, қазияи муфтии собиқ мунсифона таҳқиқ шавад. Ба ки чӣ дар кор аст ва чӣ миқдор, ин муҳим нест. Муфтиёт идораи давлатӣ нест, ки тасдиқ кунанд, онҳо пулҳои давлатро дуздиданд. Онҳо шӯрои уламои худро доранд. Комиссияи махсус аст, ки бахши молиро таҳқиқ мекунад. Ин кори дохилии онҳост. Мақсадбек Ҳоҷӣ Токтомушев бори аввал соли 2014 муфтии Қирғизистон интихоб шуд ва соли 2017 бори дуввум ба ин мақом омад ва маъмурияташ бояд моҳи апрели имсол ба поён мерасид. Ӯ яке аз чеҳраҳои намоёни равияи Таблиғи ҷамоат дар Қирғизистон аст, ҷараёни мазҳабие ки фаъолияташро дар Тоҷикистон, Русия ва Қазоқистону Ӯзбекистон манъ кардаанд. Аз мансаб рафтани муфтиҳои Қирғизистон ҳамеша бо моҷаро ҳамроҳ будааст. Муфтии собиқ Муродалӣ Чуманов бар асари латукӯб фавтид. Суюн Кулуев, муфтии дигарро низ гурӯҳҳои ҷиноӣ заданд ва ӯ ночор аз мансаб даст кашид. Чубак Ҷалилов, ки аз соли 2010 то 2012 муфтии Қирғизистон буд, низ зери фишор номаи истеъфоро навишт ва пеш аз муҳлат аз мақом рафт. Салом! Агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Эрон ба тавлиди урани филизӣ муваффақ шудааст. Дирӯз бо нашри ин хабар Оҷонсии байналмилалии нерӯи ҳастаӣ ёдовар шуд, ки миқдори урани филизии Эрон ҳамагӣ чанд грамм буда, дар ҳоли ҳозир он то ҳадди зарурӣ барои тавлиди силоҳи ҳастаӣ, яъне 90%, ғанӣ набудааст. Ба ақидаи мамолики ғарбӣ, ин амали Теҳрон мухолиф ба бандҳои созиши соли 2015 аст, ки Эрон ба кишварҳои абарқудрати олам бастааст. Шаҳлои Гулхоҷа гузориш медиҳад. Рӯзи чоршанбе Агентии байналмилалии нерӯи ҳастаӣ тасдиқ кард, ки Эрон миқдори муайяни урани металлӣ ё худ филизӣ тавлид намудааст. Кишварҳои ғарбӣ ба Эрон ҳушдор дода буданд, ки ин амал Мухолифи созиши соли 2015 аст, зеро урани филизӣ имкон дорад дар истеҳсоли силоҳи ҳастаӣ истифода шавад. Агентӣ иброз дошт, ки дар коргоҳи ҳастаии Исфаҳон 3 грамм урани филизӣ истеҳсол шудааст. Чанде пеш хабар нашр шуда буд, ки ин урани филизӣ ғанӣ нашудааст. Бар пояи гузориши агентӣ ва маълумоти хабарнигори Рейтерс аз манбаи дигар, Теҳрон нақша дорад ин урани филизиро то 20% ғанӣ гардонад, ки барои тавлиди силоҳи ҳастаӣ кофӣ нест. Баъди куштори донишманди баландмақоми ҳастаи Эрон дар моҳи ноябри соли гузашта, Ҷумҳурии Исломӣ қонунӣ тасвиб намуда, таҳқиқот дар коргоҳи тавлиди силоҳи ҳастаиро аз сар гирифт. Ба қавли хабарнигори Рейтерс, ин иқдоми Эрон бозгашти Амрико ба созиши ҳастаии соли 2015-ро душвортар мекунад. Дар соли 2018 президенти Амрико Доналд Трамп кишварашро аз созиши ҳастаии соли 2015 берун кашида, таҳрими Теҳронро барқарор кард. Бар пояи созиши соли 2015, ки Теҳрон бо кишварҳои абарқудрати олам имзо кардааст, Эрон метавонад фақат миқдори маҳдуди уранро тавлид кунад. Теҳрон доимо исрор меварзад, ки барномаи ҳастаии Ҷумҳурии Исломӣ ҳадафҳои осоишта дорад. Шаҳрдории Душанбе ба сокинони чанд бинои баландошёна дастур додааст, ки антенна ва ё мавҷгирҳои моҳвораии худро кананд. Ба гуфтаи мақомот, мавҷгирҳои моҳвораӣ намуди зоҳирии биноҳои баландошёнаро безеб мекунад. Аммо сокинон мегӯянд, мақомот ба ҷои ин мавҷгирҳо манбаи алтернативии ахбор ба онҳо аст, ягон навъи дигари мавҷгирҳоро пешниҳод накарданд. Сокинон дар Тоҷикистон аксаран дар хонаҳои худ мавҷгирҳои моҳвораӣ насб мекунанд, то ба шабакаву телевизионҳои хориҷӣ дастрасӣ дошта бошанд. Тафсилоти бештар дар мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Каюмарси Ато. Сокинони хонаҳои атрофи маҷмаи Истиқлол ва Озодӣ дар шаҳри Душанбе аз суҳбат дар бораи қарори мақомот оид ба барчидани антеннаҳо ё мавҷгирҳо метарсанд. Онҳо мегӯянд, на танҳо огоҳномаи хаттӣ гирифтанд, балки намояндагони ҳукумати шаҳр ва нозирон омада таъкид карданд, ки антеннаҳои хонаи худро аз боми бино барчинанд. Гуфтанд, аз милитсия омаданд, аз ҳукумат омаданд, ҳукумати гуфтанд, антенна гиретон. Бале, моро огоҳ карданд ва гуфтанд, ки фавран бояд антеннаҳо аз боми бино дур карда шаванд. Албатта, тамошо мекунем. Ҳатто дар як хона чанд мавҷгир аст. Ман ба хона телевизиони кабелӣ гузарондам, аммо шабакаҳои он ба ман чандон писанд нест. Телевизиони кабелӣ шабакаи зиёд надорад. Дар ин ҷо на ба ҳама ин писанд аст. Хабаргузории Азия Плюс бо такя ба мақомоти ҳукумати ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт навиштааст, тасмими барчидани мавҷгирҳо аз сӯи шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ гирифта шудааст. Ба навиштаи манбаъ, гӯё мавҷгирҳо дар боми биноҳои истиқоматӣ зебоии манзараи дидашаванда аз сохтмони маҷмаи Истиқлол ва Озодиро кам мекардааст. Аз рӯзе ки сокинонро огоҳ кардем, бояд мавҷгириҳои худро аз боми бино бармечиданд. Ин дастури раиси шаҳр аст ва бояд иҷро шавад. Ба гуфтаи ҳуқуқшинос Шокирҷон Ҳакимов, соҳибони бино ҳаққи истифодаи боми онро доранд. Аз ҷумла онҳо метавонанд бомро барои насби мавҷгирҳо истифода кунанд. Мақомот, ба гуфтаи ӯ, ҳақ надоранд, ки барои истифодаи ин гӯша ба онҳо шарт гузоранд. Тибқи қонун, ҳатто агар сокинон ба дастури шаҳрдорӣ розианд, бояд ба онҳо барои эҷоди нороҳатӣ ҷуброн пардохта шавад ва ё роҳи дигаре барои таъмини онҳо бо шабакаҳои гуногуни телевизионӣ пешниҳод гардад. Аз нигоҳи қонунгузорӣ мо шоҳиди қонуншиканӣ шудем, зеро соҳиби мавҷгирии моҳворӣ бо пули худ онро харидорӣ карда, мехоҳад бо истифода аз манбаъҳои алтернативии иттилоотӣ ниёзҳои фарҳангиву иҷтимоии худро қонеъ намояд. Агар касе тасмим гирифтааст, ки ин ҳаққи ӯро маҳдуд кунад, нодуруст аст. Севум, агар ҳоло пеши роҳи ин кор гирифта нашавад, ин метавонад ба як амали маъмулӣ табдил ёбад. Маҷмаи бузурги сол, ки Истиқлол ва Озодӣ номгузорӣ шудааст ва зоҳиран вуҷуди антеннаҳо дар боми биноҳои истиқоматӣ манзараи онро нозеб мекунад, бояд то моҳи сентябр ва то ҷашни 30-солагии Истиқлол ба истифода дода шавад. Баландии манораи он ба 121 метр мерасад ва аз он ҷо мешавад тамоми шаҳрро дид. Маблағи тарҳи сохтмонро мақомот эълон намекунанд ва шояд ин ба вазъи номусоиди иқтисоди кишвар марбут бошад. Бинандагони азиз, инҷо барномаи мо ба поён мерасад. То мулоқотҳои баъдӣ, худо нигаҳдоратон.